ҷалол саидови 81 сола ва саломат саидови 70 сола беш аз 50 сол мешавад ки зиндагии якҷоя доранд. онҳо сокинони шаҳри Бӯстон буда дар маъракаи 16 рӯзи алайҳи хушунат ки дар регистони бозори панҷшанбеи маркази шаҳр доир гардид иштирок намуданд. аз сирри хушбахтии зиндагии худ ба ҷавонон нақл карда онҳоро ба ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми зану шавҳар дар оила даъват намуданд, зеро бино ба гуфти ин оилаи бо таҷриба яке аз воситаҳои пойдории оила пеш аз ҳама ҳамдигарфаҳмии зану мард мебошад. якдигар фаҳмидан, якдигар фаҳмӣ шавад, ҳамааш хушбахтӣ мешавад. фаҳмидан дар дигагӣ иззату ҳурмат кунанд. ман ҳозир ман қариб 7 андра келӣ дорам домутаман. ягон ҳоли келио ту гуфтагӣ не бовар кунед калиме ту даънам мишне. худошо ҳама хутӣ бошад шуд. худоға шукр як то ҳоле дошт. масъулини раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, шӯъбаи кор бо занон, ташкилотҳои ҷамъиятии бо занони дучори хушунат фаъолият дошта ва як қатор занҳои фаъол дар доираи маъракаи 16 рӯзи алайҳи хушунат дар регистони бозори панҷшанбе бо сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд. онҳо ба сокинон варақаҳои иттилоотӣ тақсим намуда бо оилаҳои ҷавон суҳбату вохӯриҳо доир намуданд то пеши роҳи хушунати хонаводагиро гиранд. ҳамчунин дар доираи аксии мазкур масъулин ба чанде аз ҳамсарони оилаҳои ҷавон гул тақдим намуданд. ин иқдом аз ҷониби ҷавонон низ хушпазируфта шуд. сардори раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Хуршеда Хоҷазода мегӯяд ҳоло ташкил ва баргузории чунин маъракаҳои иттилоотӣ дар ҳамаи шаҳру навоҳии вилоят бо сокинон идома дорад. ҳадаф ин пеш аз ҳама дар оилаву оиладорӣ қарор надоштани хушунат нисбати занон ва ҳам кӯдакон аст. ҳамчунин таъкид гардид ки имрӯзҳо тамоми қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба масоили занон ва оила қабулу таҳия шуда истодааст ки ин дар самти боз ҳам баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа мусоидат мекунад. имрӯз дар тамоми шаҳру навоҳии вилояти Суғд ва аз ҷумла дар маркази вилоят дар шаҳри Хуҷанд баргузор намудани аксия яъне оиди маъракаи иттилоотӣ ба шаҳрвандон ба масоили пешгирии зӯроварӣ ва хушунат дар оила ва хусусан нисбати занону кӯдакон доир гашта истодааст ки ҳадафи он боз ҳам баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон мебошад. масъулин гуфтанд ки ташкил ва баргузории чунин аксияҳо дар доираи маъракаи 16 рӯзи алайҳи хушунат бо сокинон ҳамасола доир карда мешавад, зеро пешгирии хушунат ва зӯроварӣ дар оила яке аз масъалаҳои муҳими ҷомеаи имрӯза ба ҳисоб меравад. пешгирии ин амалҳо бошад маҳз пурзӯр намудани корҳои ташвиқотию тарғиботӣ бо сокинон ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқи занон ба ҳисоб меравад. мақсад аз он иборат аст ки ҳамин муҳити оила бояд солим бошад. вақте ки зан ба зӯроварӣ гирифтор мешавад, албатта таъсири он ба муҳити оила, ба муҳити психологии оила таъсири калон мерасонад ва кӯдакон аз ҳамин вақте ки мебинанд ки модари онҳо ба зӯроварӣ гирифтор мешавад, психологии кӯдак низ аз яъне ки вайрон мегардад. ҳамасола аз санаи 25 ноябр то 10 декабр дар тамоми ҷаҳон маъракаи 16 рӯзи алайҳи хушунат гузаронида мешавад. ҳадаф пешгирии хушунати хонаводагӣ ва аз байн бурдани зӯроварӣ нисбати занон маҳсуб мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.